агар шумо духтур ҳастед ва мехоҳед клиникаи худро кушоед ё ин ки соҳибкор мебошед ва мехоҳед тиҷорати худро оғоз кунед, пас ин вариантҳои беҳтарин барои шумо мебошанд. Помещениҳое ки ба иҷора спорида мешаванд бо нархи дастрас дар минтақаи беҳтарин дар назди роҳи калон. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Ҳамашро ба пуррагӣ фаҳмонда нишон медиҳем. Сар мекунем аз суруға. Аз ин тараф роҳ ба сӯи бозори Меҳригон, ман амин бино мебошаду ин бозори Меҳригон ва аз ин тараф роҳи Пивзавод. Помещение ки ба иҷора спорида мешавад дар ман амин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. Дар якум ошёнаш марҳамат ворид мешавем. Якум помещениямон ин маркази тиббу дӯстони азиз. Метавонед инро ба иҷора гирифта маркази тиб кунед ё ин ки агар маъқул набошад, пас соҳиби ин иҷора ҳамаашро холӣ мекунану шумо метавонед дилхоҳ намуд тиҷоратро дар ин ҷо оғоз кунед. Дӯстони азиз, дар умум 170 метри квадратӣ мебошад. ҷои калон аст. Марҳамат фикр мекунем варианти беҳтарин аст. Агар шумо духтур ҳастед ва мехоҳед клиникаи худро кушоед, пас варианти беҳтарин дилхоҳ намуд клиникаро ё ин ки стоматологияро метавонед дар ин ҷо кушоед, чунки дар минтақаи хуб ҷойгир мебошад дар назди роҳи калон. Минтақаи серодам аст. зиёда аз 7 бино дар қабати ҳамин бино мебошад. барои ҳамин марҳамат. Дар наздикиаш боз 2 мактаби дигар аст. нархи 1 метри квадратии иҷораи ин макон $13 мебошад. дӯстони азиз, $13 сари 1 метри квадратӣ ки ин нарх боз савдо мешавад барои иҷоранишинои аниқ. рақамон барои тамос дар рӯи экран занг занед, пурсон шавед. дӯстони азиз, албатта ҳамаи хариду фурӯш танҳо бо қурби давлатӣ гузаронида мешавад. Ва ин дуюм помещение ки ба иҷора спорида мешавад. Ин помещение аллакай худаш холӣ аст. 170 метри квадратӣ мебошад ин помещениярам ва ин помещениям $13 сари 1 метри квадратӣ ба иҷора спорида мешавад. метавонед ба иҷора гирифта дилхоҳ намуд тиҷоратро дар ин ҷо оғоз кунед. боз хотиррасон мекунем ки дар ин минтақа супермаркет нест. барои ҳамин агар супермаркет кушоед бурд мекунед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дошта бошед, помещениаи фурӯшӣ, хонаи иҷора, помещениаи иҷора ё ин ки мехоҳед тиҷорати худатонро реклама кунед, марҳамат муроҷиат кунед. то боздид барори кор, худо нигаҳбон.